Ҳамада салом алейкум, дӯсто, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз барномаи хайрия. Лайк мондана барои дастгирии чунин барномаҳо фаромӯш накунен ва он боша оғоз мекунем барномаро. Хайрия. Касоне ки дар муҳоҷирати Федератсияи Русия ҳастанд ва мушкилӣ доранд барои роҳ ёфтан дар сайтҳое ки дар уҷа мамнӯъ, ба мисли ҳамин YouTube, Instagram ва дигар сайтҳо, бисёриҳо медонанд ин мушкилиро. Шумо метавонед истифода баред аз VPN ки на танҳо дар Android, ҳамчунин дар iPhone ҳам кор мекунад, Windows ҳам ва ҳатто MacBook ҳам. Ҳатто метавонед ки дар Android TV ҳам истифодаш баред. Яъне ки як VPN барои тамоми сайтҳо ва барои тамоми таҷҳизотҳо. Дигар телефонтон ё ин ки компютертон пур аз VPN-ҳои гуногун намешавад. Танҳо як VPN барои ҳама мушкилиҳо. Ссылкаи VPN дар якум комментария закрепить шудагия, бародаро. Тавассути Telegram каналай ворид мешавед, дар Telegram канал ва махсус видеоинструксия тамошо мекунед, чӣ гуна насб кардан ва дар поёнаш ссылка. Хайрия. Хуш, салом алейкум. Алло, ассалом. Алейкум ассалом. Имкон аст видеотонро даргирон кунед? О, шуд. Ассалом, нағзе нака, созе. Шукрона Аллоҳ, шукрона Аллоҳ. Шумо хуб, тинч? Шукр раҳмат, созе нака. Хоб, бародаро, ин апа як моҳи феврал буд, а? 7 феврал буд, акаҷоно. Бале, 7 феврал. Аллакай шумо дидагӣ будед шаб. Яъне ки як бор мушкилиша гап задагӣ буд, видео кардагӣ будем. Хуш, як бор дига хай мефаҳмонем, бо мумкине ки бисёр тамошобино надида боша. Чӣ мушкилӣ шумо доштен ва чӣ беҳбудиётон шид аз видеои пешинаи кардагии мо? Масалан, дар умум ҳолати хитона мисол дар асоси муроҷиати навтон. Акаҷон, ами моҳи феврал баромад карда будам, ами се фарзанди маъюб дорам. Ду таш маъюб буд, инаи майдакимам, акаҷон, маъюб шуда, и майдаким. Биё, Абдулло, биё, и майдаким чашмош пеш омада, акаҷон, кор шуда, и ду таш духтарчам синф панҷа, мактаб намерав, гап намезани, ҳозир нишон ту, чӣ хел нишон ту. Дар ҷога хова, и ҳуш мерав тез-тез, ака. Ҳуш мерав тез-тез, и гап намезана, мактаб намерава, гапам чи раҳам соз намегарда, фақат хова. Фақат ховаи нафта, ду таши суда боз дорам. Ҳаму баромад кардам, я 15 000 ҷамъ шуд, акаҷон, аями ютуб. 15 000 сомон? 15 000 сомон ҳами ҷамъ шуд, аями моҳи феврал то ҳами ҳозира рӯзмона ба ҳаму гузарондем, нами ҳуш мерав тез-тез, акаҷон, ҳамира фақат лечение мекунам. Касал меқапаша, даст по шох меша, дига меғела. Ӯ бачам бош майдаким ина, биё, Абдуллоҷон, инҷа биё, каш бинета. Инаи майдакимай чашмош ира пеш омада. Чашмош пеш омада, ира оператсия гуфтан ира. Худман бо инами зуромадагӣ дорам, акаҷон. Худман оператсия гуфтан, хизо мекаши бугӯ, инами грижа шидам, рудам зада, булақ биромада ишкам. Грижа шидам, худман оператсия гуфтан. На се фарзанд дорам, на се маъюб. Иҷода кор намекунам, акаҷон. Я ҳамсоя нуна дрой мекуна, авқот нем, хеле дигар зурум нарасидест, акаҷон, ба и ду фарзандама калон кардан уже хай мардум битонанд кӯмакам кунанд. Карат, акаҷон, картаи Душанбе Сити надоштам, бисёриҳо занг задан, картаи Душанбе Сити пурсидан, нав гирифтам озӣ. Баъд як чи дига ман дар як видео гуфтагӣ будам, ҳамунҷа хатогиш ошибкае ка монтаж шудагӣ буд, охирони голосум дига наомадай. Як муроҷиат доштума ба хели Душанбе Сити, бисёр ниёзмандое ки муроҷиат мекунанд, мо картаи Душанбе Сити мемонем ва ҳам одамои хайркунанда ва ҳам ниёзмандо баъдан мегӯянд ки карташон маҳкам шудагия. Ва барои ниёзмандо ҳамун 24 соати аввали баромади видео хеле ҳам муҳимай. Мақсад баъдан рафта дар банк то мекушоянд, то восстановить мекунанд карташонро гашта, дер мешавад. Яъне ки ҳамин чӣ мушкилия ба чӣ хотир ҳам хел мешавад, ки вақте ки ниёзмандоро мо карташонро мемонем, вақте ки перевод мешавад, картаҳошон блок мешавад. Ҳамин масъаларо илтимос бинед, барои чӣ чунин кор мешавад. Ин якум бор нестай, и аллакай пай дар ҳама мехела, инаи ниёзманди навам мегӯяд ки Душанбе Сити пурсиданша монданияй. Ман метарсам ки аз инам блок мешавад дар вақти перевод кардан. Ва шуморо барои чӣ пурсидан, апа, ки именно Душанбе Сити эсхата дар ҳолати доштантон? Намедонам, ами бисёриҳо, акаҷон, ай мо занг мезадан, номерои Россия мебиромад, занг мезадан ки апа, Душанбе Сити дорӣ? Мегуфтум, не, эсхата дорам. Е Душанбе Сити дошта боши бизгаронем. Там бисёриё ҳами Охе ҳаму эсхат ҳам ва ягон фарқият намекунад ку? Намедонам, охам Душанбе Сити бисёр суроғам кардан, баъд мегуфтам надорам, майла, хай биёвем, хай мезгаронем, та наёвем, ҳечи мегуфтан, мегуфтам майла. Ҳоло гирифте, на? Нафаҳмидам ака. Ҳоло Душанбе Сити гирифте, нака? Гирифтам ака, ҳо, гирифтам Душанбе Сити. Хай, умедвор мешавем ки блок намешавад, лекин бисёр ҳам хеле ки блок мешавад вақте мемонем, намедонам барои чӣ. Бачам вообще намефаҳма ака, ақл надоран, мезана, мешкана ҳамара. Хайнем хеле чӣ кор кунам ака, илтимос ака, тунен кӯмакам кунен, намедонам чӣ кор кунам, киро багум ба Як вазъи оилавитонро бигӯен, чӣ қадаре ки ман дар ёдам ҳаст, ба фикрам ки шавҳар надоштен, иҷора мешитен, а? Не ака, шавҳар надорам. Шавҳарам нобуд шуд, охи акаҷонам касали саратон шид, рак шид, ай дунё гузашт, маълим буд, омӯзгор будам. 1.5 солам гуфтан касал амихе, баъди ам 1.5 солам нобуд шидам, духтурам хе гуфт. Химияша рехта наметонистем ака, пул намеёфтем. Шароит қин охи. Бо ин ду фарзанди маъюб, фақат ёра лечение намедонистем, ёра лечение кунем, мардака лечение кунем. Ба гузашт рафт ай дунё мардакам ака. Хай ами хонара мардакам ай хешош харидаги акаҷон, ними пули хонара додагия, нимшаниам худашам мардакам фақат ам хеле мегуфт ки ним пулша додагим, нимшане. Хай дубор акаҷон омадан гуфтан мо надоштем, бутем надоштем, ба ин мардакам гуфт охи надорам, ба я бачааш як рӯз омад гуфт я заминай биё амуро Абдураҳмон бачани пулат метумад, я вагон мебарам, меандоз мемонам, аму вагон дабра қати зана гудака зиндагӣ ка. Баъд и дута маъюб, худаш ҷогахоб буд, кор намекард, уже расчёт карда буд, на бо ман ҳомила будам майдакимда. Ма гуфт мо чӣ хел мерем, ма соз бошам, гуфт ки бурам унҷо да ма хона бисозам, и соз зиндагӣ кунем. Баъди аму дига наёмадан, кас роғмо накардан, хай мардакам гузашт рафт, дар мурдаи мардакам даже хешош наёмад, наёмадан. Дига мара нагуфтиян, хай бигам, охир ма ай киҷо меом, метавонӣ ака бигӯян хитон. Ман худам я ниёзмандам. Мара хама мардум ёрдам мекунанд, ҳамсоя ёрдам мекунад, иш ёрдам мекунад, уш ёрдам мекунад. Хай ҳамиам хуб ки мақсад мефаҳману ай хона пеш намекунанд, ҳамишам хуб. Раҳмат ҳамиштам. Хай аки мардак гузашт ака, чанд бор гуфтан мона, хай нашуд, охи натонистем дода ака. Ҳуҷҷат дорен дар хона ба номтон? Ҳо, ҳаста ака, ҳо, ҳуҷҷат ҳаст. Ба номи худтон? Ами ба номи худаш буд мардакам, пеш ами вафот карданаш ҳамаро дар ном кард, гуфт ки биё бирем дар номат кун, мақсад ами азоб худат кашидести, худат нигоҳ дорӣ. Мазаш вообще набуд, чӣ мерафт. Ҳамун ҳуҷҷат ҳифз мекунад ки шумо дар кӯча намонед, ҳамун ҳуҷҷат ба номи худтон боша, ҳамун Шукр, ҳамин қачи дорам, шукр, хона дорам акаҷон, ине ки охам фарзандо се та маъюб ака, ина кор карда наметавонам, охина. Охина и соз боша, не мара намефора акай духтари ма соз боша. Синфи панҷ на мактаб мерав, на гап мезанам, охина. На мактаб мерав, на гап мезанам, ушам намефаҳмам, синфи сея, бо уш чашмош пеш омада, я оча дошту мурд рафт, ака кира бугӯ. Ман мефурам гудакам соз боша, ака гудакҳои солима мебинам, берида мегӯм духтари мо оли соз мешид, мара ёрдам мекард, кору бори мара мекард. Бо касал намеқапидиш ака, соз буд, охи хеле шид. Набошам соз буд, яке касал қапидиш, баъди аму дига аму эпилепсия чиам хеле пеши аму я духтури нағз адресим додам, пеши аму рафт омадестам ака, баъди аму агар созтар шида. Хоб, хай мо шуморо шунавидем. Роӣ кунед картаҳотонро дар чат, чӣ картае ҳастай, рақамҳои телефони дар карта пайваст буда гира ва ба номи киян роӣ кунед, насиб боша. Бале, насиб боша, ҳамин рӯз мебироем. Нака бачаҷон, биши, мамаҷон, биши, биши бачаҷон, биё накаш хати гапза, биё. Биё, биё бачам, биё ҷа биё. Биё мамаҷон. Бачам ҳамномтона яка, мамаҷон ном дорина. Ина акаш, мамаҷон ака. Чӣ хеле ҳамном? Ҳамномтона бачам Муҳаммад ном дора. Ҳамном чӣ хел? Мамаҷон, акаш намефаҳмам, вообще намефаҳмам. Намешнавам? Гӯшош намедонам охир, вообще ака гап намезана. Ҳар душам на гап мезана, на мактаб мераванд. Ки ҷойра ҷақидан чи? Бестак, бестак, мамаҷон, бебича, назан, мохака назан. На, акаша нигоҳ кун. Нака, бача, нака, бача, ғам нате. Ҳамном чӣ хел? Алло шифошон тия. Бале, медонам, дар ин ҳолат хеле мушкиле шумода. Агар солим мебуданд, бо кам хеле осонтон мешид. Як ҷода кор мекардам, акаҷоне, ё соз мешидан, ма як ҷода кор мекардам. Ма магазин, ба худо, ҳамсояро мегум, кӯдакҳоро нигоҳ мекунам, медавам, мерам, ягон чи мегирам, ё дарма қулф мекунам, мерам, миём, ки миём, як чира чапа када, ё курпара чапа када, ё як чира шикаста. Инами вообще намешина қарор. И духтарам намехеза, ака, ра гашта наметавона, як як ра мегарда, фақат ховаи. Ям мехеза, ра мегарда, ҳаш мерав, дига хов мерав, ба дору ай, фақат фақат ба дору лечение. Майли, хоб, апа, хайр, панотон ба Аллоҳ, Аллоҳ нигаҳбон бошад, шифои комил фарзанд дода хитонда барор. Раҳмати калон, акаҷон, миннатдорам, ки ҳам дастгиримон мекунед, худоҷон. Салом. Баракатон савоб, ҳар мардам худтона кӯмакам кунед, ёрдам кунед, миннатдорам ай ҳама. Саломат бошед, апа. Нака, мамаҷон, нака, бача, акаша. Майли, ака, раҳмати калон. Хоб, панотон ба худо. Инем хеле видео бардорем, хеле кору бор. Фикротон дар комментария бинависен. Кадоме ки хайр карда метавона, марҳамат, бетараф набошен, картҳошон дар рӯи экран. Кадоме хайр карда наметавона, танҳо як лайк, дар ягон ҷо поделиться, ба ягон дӯсту рафиқат роӣ кардан, инам сабаб мешавад, ки ӯ хайр мекунанд, сабабгори ин хайрту мешавад, савобаш дар тана мерасад. Ва дар рӯи экрани шумо тамошо кардани дигар видеоҳо аз ҳамин рубрика дар ин тарафай ва дар ин тараф боша ссылкаи вип канали ман. Бародаро, ман дар аввали видео дар бораи VPN гуфтам. Баъзеҳо вип канала қатъи VPN перепутать мекунанд. VPN он чизе ҳастае, ки шуморо роҳ метаҳад дар сайтҳои мамнӯъ ворид шавед. А вип канал ҳамин чунин канале ба мисли ютуб канали ман, лекин дар телеграм, ва фарқияти оне ҳастае, ки видеоҳое, ки дар рӯи телеграми ман ҳастанд, дар ютуб нестанд. Махсус видеоҳое ҳастанд, ки барои тамрини мағз, барои зеҳну тафаккуру фикронию мантиқи одама хеле ҳам тамрин метиҳад ва хеле ҳам фоидаи калон дорад. Хайр, дар умум касе, ки дар вип канал боша, медонанд. Дар иҷа ссылкаи вип канал, дар иҷа тамошо кардани видеоҳои дигар аз ҳамин рубрикаи хайрия. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.